Тамошобинони азиз, ҳамкорони доимии мо меҳмонхонаи Хуҷанд Стар, мактаби тиҷоратӣ ва рушди инсон Рустам Раҳматулло. Ҳамроҳи мо имконнопазир имконпазир аст. С нами невозможное возможно. Инчунин толори ҳусни Райҳон, Нодираи Гавҳар. Салому дуруд, дӯстони азиз, ҳар яки шумоёнро дар Ютуб-канали Дилноза Каримова хуш омадед мегӯем. Имрӯза меҳмони мо мутриби сози ғижак ва сароянда, одами хеле, инсони хеле хоксор Бахтиёр Баёнӣ мебошанд. Хуш омадед. Хуш омадед, хуш омадед, устод. Бахтиёрҷон, аввалин саволи ман ба шумо ин аст, ки шумо аз таърихи зодаи ҷои худ мегуфтед. Ба ҳамагон маълум аст, ки Панҷакент ба сабаби сарҳад медорад 5500 сола шуд ва ман ҳамун макони 5500 сола ҳастам. Оҳо. Аз Панҷакенти бостон. Беҳтарин, беҳтарин. Шумо дар оилаи санъаткор ба дунё омадед, бале? Каме нақл кунед. Мо, ба гуфти одамои қадим, авлотан ҳунарманд, санъаткор омодагӣ ҳастанд. Ҳатто бобои калонии мо ҳамроҳи устод Ҳоҷи Абдулазиз ҳамроҳ кор карда ҳастанд дар як чойхона, маҳфилҳоба. Бобои мо, гӯем, акун ҳунари дуторнавозӣ доштанд. Ҳоҷи Абдулазиз ҳам тамбур навохтанд, суруд мехонданд ва он кас ҳам ҳунари дуторнавозӣ доштанд, лекин эҳтироми бобои ман, ба гуфти падарам раҳматӣ, баланд буд, ки чунки мутриби ширадаст буданд. Яъне ки шумо дар муҳити навозандагон ба воя расидагӣ ҳастед. Бале, ба шумо акун бояд бигӯям, фарзанди ҳофизи халқии Тоҷикистон Баён Облоқулов ҳастам. Падари ман аввалин шахсе, ки ҳам омада Хуҷанди бостон, ҳамин омӯзишгоҳи мусиқавиро ба номи Содирхони Ҳофиз дар синфи рубоб дар шогирдии Одилҷон Назаров, ҳунарманди халқии Тоҷикистон, ҳунар омӯхтанд, илм, тарбия, ва аз ин ҷо сафар карда ба Панҷакент. Аввалин шахсе, ки дипломи ҳунар, дипломи мусиқӣ доранд, Панҷакент ворид шуда, дар он ҷо ба сабаби падари ман мактаби мусиқӣ аввалин бор кушода шудагӣ аст. Ҳоло дар барномаи оянда нишон метиҳам ман ба шумо суратҳои аввалин мактаби мусиқӣ. Мебинед, ҳайрон мешавед, ки чӣ хел ба мӯзаву кризаю ки чи дар кӯча истода рубобча менавохтанд. Дар он ҷо фақат рубоб буд ё ин ки Рубоб. доираву дигар Доираам буд, асбобҳоям лекин буданд? Основной ансамбли рубобчиҳо. Рубоб буда, не? Яъне ки бино набуду, лекин мактаб вуҷуд дошт. Мактаб буд, вуҷуд дошт. Бахтиёрҷон, барои чӣ ғиҷак? Барои чӣ шумо ғиҷакро интихоб кардед ва ба ғайр аз ғиҷак боз кадом асбоби мусиқиро менавозед? Ман, таъриф нашавад, ҳама асбоби мусиқиро менавозам, лек ғиҷак сабаб ҳамин, ки ман аз хурдӣ, синфи якум будам, ҳатто дар мактаб рубоб навохта суруд мехондам. Падар, ки санъаткор бошанд, чӣ хел? Мо ҳашт нафар будем дар оила, ягона ман ба роҳи падар, касби падарро пеша Ҳашт кардам. нафар фарзанд? Ҳашт нафар, чор писар, чор духтар. Чӣ хел? Ва ягона ман фақат роҳи падар, ҳунарро пеша кардам ва синфи якум вақте ки ман рафта дар ҷамъомадҳо суруд мехондам, рубоб аз қадам дарозтар буд ба назарам, вазнин буд, мушкил. Даст намерасид ба фикр. Лекин ҳаракат кардам, мехондам ман. Ва рӯзе дар ҳамон мактаби мусиқӣ муаллими ғиҷак омаданд бо номи Бобоҷон. Омаданд, дар синф нишон доданд ғиҷакро. Баъд, яъне ки, таҳсилро даъват кардам барои таҳсил мактаби мусиқӣ. Ба ман омадам, гуфтам: «Падар, ман дар синфи рубоб дарс мегирам». Ва падар гуфтам: «Писар, шумо рубобро аллакай метонед, лекин имрӯзҳо мо барои як сози ғичак навоз, ғичак шуда Самарқанд мерем, мулла ака, акаҷон гуфта, илтимосҳо карда мебиёрем. Биёед, ки шумо, гуфтан, ҳамин мушкил бошадам, ғичака омӯзеду шояд ба мардуми худ фарду шахсӣ дар корӣ шавед». Гуфтан, ки алҳамдулилло, имрӯз ба сабабҳои ман, гуфти худи ҳокимҳои шаҳр, чанд бор Панҷакент ҷои олиёро гирифт дар Андалиб, дар бӯстонҳо. Ҳунар, падар ҳастанд, албатта. Ба ҷавоби шумо, сабаб падар ҳастанд. Кадом донишгоҳро хатм кардам, гуфтед ҳозир? Омӯзишгоҳи мусиқавӣ ҳаминҷа, Содирхони Ҳофиз, шаҳри Хуҷанд, институт. Коллеҷ, а? Бале. Ҳозира Имрӯз коллеҷи коллеҷ. санъат, бале, Даври бале. мо. Баъд баъди коллеҷ боз давом додед таҳсилро? Албатта, Душанбе. Донишгоҳи давлатии санъат. Онҷо ба кадом ва ихтисос дохил шудед? Боз ба ғиҷак. Ба ғиҷак навозидан. Ҳамчун мутриб вақте ки шумо ба Душанбе рафтед, ин сабаб шуд, ки шумо дар Душанбе мондед, ба фикрам. Ман дар Душанбе, бале, ҳам мондам, ҳам кор кардам, ҳам хондам, яъне ки. Ва ҳамчун мутриб шумо бо кадом сарояндаҳо ҳамкорӣ мекардед дар шаҳри Душанбе, дар шаҳри Самарқанд? Дар шаҳри Душанбе вақте ки ман рафтам, таъриф не, якбора мана ба кор дар Домрадио ва телевизион ҳам ба ансамбли Ҷаҳоноро ва ҳам ба ансамбли Шашмақом гирифтам. Ҳамроҳи Барно Исоқова, ҳамроҳи Роман Оркалаев. Ҳама кӯнаҳо устодокти ҳамкорӣ кардем. Ҳозир дар бораи ғиҷак навозӣ гап задем. Хиёлам ки ягон чи навозед, ки аз ягон мусиқиҳое ки шумо дӯст медоред, агар мумкин бошад. Хоҳиш дошта бошед. Тамошобинони азиз, марҳамат, як навозиши ғиҷак аз ҷониби Бахтиёрҷон Баёнӣ пешкаши шумо. Марҳамат. Ташаккур. Бахтиёр ако, мегуфтед, ки чӣ хел шуд, ки шумо кору фаъолияти худро дар Самарқанд давом додед? Ба ин сабаб артисти шоистаи Тоҷикистон Асадулло Атоуллоев ҳастанд. Ман, рости гап, шароито баъд аз ҷанг чӣ буд, ман хизмати падар модар мекардам, яъне дар мағоза кор мекардам. Рӯзе устод омаданд дар бозор ва якдигарро дидем. Гуфтам: «Бахтиёрҷон, чӣ кор мекунӣ инҷа?» Ман гуфтам: «Мана магазини ман бед». Э, гуфтанд, дасто мегирифтан, нахоҳам ин дасто, гуфтам, магазин кор кунад, ин дасто бояд хизмати мардум кунад, гуфтану сабаб ҳамон кас мана ба Самарқанд бурданд. Каме гаштем, дере нагузаштам, ҷам шаҳри кӯчак ҳама шинохт, дигар кору нақш шуд. Чанд сол будед дар онҷо? 18 сол. Оҳо, каме будааст. Бо кӣ кор кардед инҷа? Бо аксарият ҳунармандо, хусусан Мавло Мавлонов, Асадулло Атоуллоев, Ваҳобиддин Баҳриев, Талъатшо Баротов, Алишери Худо ва ҳоказо, ҳоказо, зиёд зиёд дӯсто пайдо кардем. Ва баъд аз Самарқанд шумо ба шаҳри Душанбе омадед? Бале. Ва чӣ сабаб шуд, ки шумо ба Хуҷанд омадед, бо ё даъват кардан шуморо? Ман, рости гап, пурра ба Хуҷанд нестаму, лекин бо сабаби дӯстонам ва ин сабабгор Саидғуфрон Валиев, бародари мо, зиёд маро даъват кардам ба кор. Ва рӯзе гӯшаки телефонро бардошта гуфтанд: «Ман медонед, ба кӣ телефонро метиҳам?» Гуфтам. Ба гуфтам: «Кӣ?» Гуфтанд: «Зайниддин Каримов метиҳам трубкая, гап занед». Баъд Зайниддинҷон трубкая гирифтан: «Акоҷон, Ман омадам, намебиед, мегуфтам. Ман гуфтам, пагоҳи худаш мебиём. Рости гап, хестем. Омадам ба ансамбли Борбад. Борбадӣ. Ҳамроҳ кор мекунем, ки хеле шахсҳои бузург, хеле инсонҳои Яъне латиф. Меҳри дӯсто шуморо ба Хуҷанд кашола кардам. Хушбахтона. Аз ҳозире ки дар ин ҷо кору фаъолият мебаред, дар Хуҷанд, шумо аз қаноатманд ҳастед? Албатта, хеле қаноатманд. Мардуми Хуҷанд, хусусан умуман дӯстони ман, як инсони боадаб, бо тамкин, тамоми ҷо маданият, маърифат ба пеш, ҳама саломат бошанд. Шумо аз як чиз хабар доред, ки дар байни мутрибон шуморо виртуоз ном монданд ва шумо ин чизро чӣ хел қабул мекунед? Ҳакм аз меҳнататон, Динозаҷон, меҳнат кардед ва қадр кардем, саломат бошам мегӯям. Манам ҳаракат мекунам, ки ба гуфтаи ҳамоно ҷавобгӯ бошам. Офарин. То ҳол меомӯзем, то ҳол машқи зиёд мекунем, тамрин медиҳем. Ҳунар ҳамин аст. Албатта, албатта. Ташаккури зиёд. Акаи Бахтиёр, мегуфтед, ки шумо чанд фарзанд доред ва онҳо касби шуморо пайравӣ карданд ё пайравӣ мекунанд? Соҳиби чор фарзанд ҳастам: ду писар, ду духтар. Ва бо роҳи падар фарзанди писарӣ хурдем, Акбарҷон. Баъзе сурудҳои, чӣ мегӯянд, Динозаҷон, мировой мегӯяд ку, ҳамаи сурудҳое мехонаду ки баъзе намехонад, ки яъне ки маҳорат ҳамаш ба ҳасту хурдӣ баъзе, лекин худ футболист аст. Ва шумо маслиҳат надодед, ки амин вақте ки метавонанд сурудхониро, раванд ба ҳамин сурудхонӣ? На танҳо маслиҳат, ман гифта студия бурдам аз ди додаро. Ман гуфтам, ин хеле маҳорат дорад, ки дар хона мехонад аз сар то бего, биё ина сабт кунем, гуфтам. Сабт кардан, Дилнозаҷон, нағз, бисёр олӣ, маҳорат ба дараҷааш. Истеъдод ҳаст. Сабт кардам, додам, дигар талаб кардан акнун ӯ ки футболро пеша кард, баъд. Хеле вақташ меояд. Чанд сол аст? 21 ба аллакай. Беҳтарин. Беҳтарин. Худо умрша дароз кунад. Ва Бахтиёрҷон, мо медонем, ки шумо дар сафарҳои ҳунарӣ дар хориҷа зиёд будед ва мегуфтед ягон лаҳзаҳои хотирмоне, ки ё ин ки ҷолиб. Соли 1989 буд, вақте ки мо дар фестивали фолклори ғолиб омадем. Дастаи Панҷкен аз номи СССР ба Италия равон шуд дар фестивали умумиҷаҳонӣ. Ва шумо нағзтар медонед, бегоҳиҳо чӣ хел унҷа аҳли ҳунар, фақат сурудхонӣ, фақат навозиш, таъриф не. Як хурдтарин ман будам, лекин ҳамроҳи ваё. Шумо чанд сола будед? Ман акун 18 сола будам, 18 сола будам. Ҳамроҳ ҳамин бегоҳӣ менавохтам, ки ҳатто ба эҳтироми ҳунар ҳамн италиянсо чанд боре шуд, ки мотоциклашон доданд, ки ҳай кунам. Ту зур, гуд, гуд, гуфтан, ҳай кун. Дар Рим ява мотоцикли ҳайкалиги ҳастем ба сабаби ҳунар. Ва дар он ҷо аз тамоми қариб давлат буд ва аз Америка як бародар буд, гитарист буд. Хеле санъат, хеле забон надорад ки, Динозҷон, санъат. Баъд ба якдигар маъқул омадем. Ман гуфтам, ман ба як music Америка омӯз, гуфтам, вай омӯзон, ман навохтам. Баъд вай ба як дона гул омӯзондам, Дилнозҷон, як дона гул омӯзондам. Одами бисёр ки пеш аз баромад, баъд барои чӣ кори кардагим шуд, коллектив наздаш буд. Майкл гум, агар дур медид, навоз гум, Майкл гум, яъне ки вай медонист, чӣ бояд кунад. Баъд як дона гул менавохт. Як аҷоиб лаҳзаҳо буд. Баъд ҳама ҳайрат монданд, 44 нафар будем мо. Ҳама гуфтанд, ҳақиқатан санъату мусиқӣ, мисол, забон надорад, ки ту чӣ хел ба америкоӣ як дона гули мои омӯзондӣ. Аз кадом кори накардаатон афсӯс мехӯред? Некиро кам кардан одам пишаймо мехӯрад. Ба фикри ман, некиро бояд бисёр кунед будааст. Бахтиёрҷон, мегуфтед, ҳастанд он лаҳзаҳое, ки мехостед боз ҳам такрор шаванд. Албатта, ҳама ба ҳасти, Нозиҷон, хеле зиёданд. Ва имрӯз ки падар нестанд ҳамроҳи ман, хеле мана эҳтиром мекарданд. Худ ҳофизи халқӣ бошанд ҳам мегуфтам: «Писарам, ман назди шумо ба ҳечи, шумо бисёр муваффақ шудед, аз инам зиёд муваффақ шудед». Ва ман меомадам, вақте дар Самарқанд будам. Мошинам башинонда падара гирифта аз рӯи 60-70 ҳай мекардам, тез ҳай кардам, велосипедо баъд мебинад, инозҷо медонед. Оҳиста ҳай кара Ургут бурда, Самарқанд бурда, куҷо ки хоҳанд. Худашон мегуфтанд, писарам, ани ин роҳат. Ман ин ҳай гуфта набинед, мегуфтанд, ин шаҳра бин, ин хӯроку, ин малаззату ҳамон лаҳзаҳо албатта нотакрор мехоҳед, лекин Ташаккури зиёд. Бахтиёрҷон, шумо шогирд доред ва дар байни шогирдоятон беҳтаринҳо ҳастанд? Бале, аксарият беҳтарин ҳастанд. Ман аз онҳо имрӯзҳо фахр аз онҳо имрӯзҳо фахр мекунам. Ва гарчанд ки ман дарс надода бошам, аксарият ман имрӯз устод мегӯянд, раим ҳурмат ёбанд. Ва ҳаст навозандаҳо, шогирдо дар Россия, ҳатто имрӯз дар Америко чанд шогирдо дорам, ки ҳамроҳи беҳтарин музикантҳои чӣ гӯем дунявӣ фаъолият мебаранд, менавозанд. Шумо нақстар медонед, Сафия Сафтарӣ, ҳофизаи Самарқанд, артисти хизматшондори Ӯзбекистон ҳастанд. Фарзанди он кас Камолиддинҷон. Акун ин лаҳзаҳои ҳаёт имрӯзҷон, барои ҳамин вақте ки мо ҳамроҳи Сафия тӯй мегаштем, маъракаҳо, консертҳо, маҳфилҳо, писарчашон лошки вилкаи менавохт, хурдакак буд. Ман баёнӣ, ман баёнӣ. Имрӯз вай аллакай виолиннавози яке аз намоён шудагӣ аст. Фахр кардам, суратҳои мепартод. Фикрам ки ба истеъдоди шумо ҳавас карда буд. Албатта, Фирӯзҷон гуфтаги шогирдам дар Россия ва виртуоз аст. Кане ки раҳо кушода бошад, вай ман даъват кунам, ҳамроҳи ансамбл навозад. Вай скрипач аст. Дунёзҷон, мо ғичакчи ҳастем, барои мо навохта мушкилтар. Скрипач унҷа мемонад ва ёба осонтар аст. Барои ҳамин вай Фирӯз скрипач. Намерасанд, лекин танашон сиҳат бошад, доим муваффақ бошанд. Фахр аз онҳо дорам. Акаи Бахтиёр, мо як саволе дорем, ки барои тамоми меҳмонҳои худ медиҳем. Ин саволи анъанавӣ ҳаст. Бахтиёри имрӯза ба Бахтиёри 18-сола чӣ маслиҳат медиҳад? Ба Бахтиёри 18-сола гуфтанӣ будам, ки дар ин зиндагӣ хизмати беминнати падару модару устод бояд кард, аз худ калонро бояд эҳтиром кард. Мисол, дар ҳунар гӯед, агар шахсе ки аз ману шумо як рӯз пеш ба саҳна омад, вай хоҳед нахоҳед устод ҳисоб мешавад. Агар калонсол устодро эҳтиром кардед, албатта шумо ҳам як рӯз дараҷаи устозӣ мегиред, ҳурмати эҳтиромтон баланд мешавад ва муваффақ мешавед. Мо медонем, ки шумо ба ғайр аз навозандагӣ бо ҳам суруд мехонед. Мумкин бошад, аз ягон суруди дӯстдоштаи худатон як порчаашро барои мо месароидед? Ба чашм. Меканам ҷон дар ғами ӯ кандани ҷонам абас, меканам ҷон дар ғами ӯ кандани ҷонам абас, дар фироқаш гирьяву фарёду афғонам абас, нолаям бишниду таъсире ба гӯши ӯ накард, аз фироқаш гирьяву фарёду афғонам абас. Мақсадам зин нусха туғрал он ки монад номи ман. Гар намонад номи ман ин нақши девонам абас. Мақсадам зин нусха турал он ки монад номи ман. Гар намонад номи ман ин нақши девонам абас. Гар намонад номи ман ин нақши девонам абас. Офарин. Ташаккури зиёд, Бахтиёрҷон. Ташаккури зиёд, ки ба барномаи гуфтугӯ омадед, даъвати моро рад накардед, вақти худро, вақти қимати худро дареғ надошта ташриф овардед. Ба шумо қуллаҳои баландтарини эҷодиро таманно дорам. Бигзор ҳамеша овозатон хаста набошад, дастатон дард накунад, дар хизмати халқ бошед. Ташаккур. Саломат бошед. Ба шумо ҳам ташаккур. Шумо ҳам як ҳунарманде, ки фарзанди волидайни шумо як ҳунармандои асилу касбӣ буданд, ки мо дар хурдӣ ҳамроҳ кор карда ҳастем. Мо ҳам аз шумо хеле хурсанд ҳастем, ки шумо моро ба барномаи худ даъват кардед. Ман насиб ваъда медиҳам, ин дафъа танҳо намебиём, на кам аз 10 кас ҳамроҳ мебиёрам. Барномаи шуморо боз ҳам ҷолибтар, боз ҳам хушрӯтар мегардонем. Ташаккури зиёд.